Асомиддин Паҳлавон аз деҳаи Калон, Умед Паҳлавон аз деҳаи инам аз деҳаи Калон. Инҳо ҳардуш дар чемпионатҳои ноҳиявӣ иштирок кардагӣ, мукофотҳои рафтем. Асомиддин Паҳлавон.